салом ба ҳама, ин канали Аҷоиб ТВ аст. имрӯз гап меравад дар бораи се паҳлавони номии Тоҷикистон, яке Парвиз Собиров, Муҳаммад Абдураҳмонов ва Наби Муҳаммад Хоркашев. албатта ҳар се паҳлавонам паҳлавонҳои номӣ, номдор ва обрӯи миллати тоҷиканд, вале мо хостем ки бо худи мардум савол ҷавоб кунем ки ҳунари кадоме аз инҳо бештар ба мардум писанд аст. салом алейкум. мо канали Аҷоиб ТВ мехостем дар бораи як мавзӯъ хати шумо суҳбат кунем. Марҳамат. Хоб се паҳлавони номии Тоҷикистон номша мегирем. Шумо фикри худтона гап занед ки ҳунари кадоме аз инҳо ба шумо махфул аст. Яке Наби Муҳаммад Хоркашев, Муҳаммад Абдураҳмонов ва Парвиз Собиров. Тамом Наби Муҳаммад. Ҳар се паҳлавоно хубтар аст. Ба фикри ман Наби Муҳаммадов боз хулозмӯяш зиёдтар аст. Ман мухлиси Наби Муҳаммадов. ҳунари кадоми инҳо бештар ба шумо писанд аст? Муҳаммад Абдураҳмонов. ба фикри ман ҳар се паҳлавон хуб аст, аммо аз ҳама беҳтараш ба фикри ман Наби Муҳаммад Хоркашев мебошад ки он якбора метавонад дар се навъи гӯштин, ҳам миллӣ, ҳам самбо ва ҳам ҷудо маҳорати хуб нишон диҳад. Ман ҳастам ҳунари Муҳаммад Абдураҳмонов. Ман мухлиси Наби Муҳаммад Хоркашев ҳастам. ҳар се паҳлавонҳо ҳам хубтар ҳастанд, лекин аз ҳар се ин паҳлавонҳо ба фикри ман Парвиз Собир хеле беҳтар аст. аз байни ин се паҳлавон ҳунари кадоме аз инҳо ба шумо писанд аст? Наби Муҳаммад ба ман Наби Муҳаммад Хоркашев. барои чӣ? Барои ки ман мухлиси ҳамон ҳастам. Наби Муҳаммад Хоркашев ба мо бисёр яке аз паҳлавонони ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми мамлакатҳо мешиносанд ва ман варзиши он махбуб аст. Наби Муҳаммад Хоркашев беҳад паҳлавони хуб ҳастанд ки дар ҷумҳурӣ фақат ҷоизаи якуму дуюмро ишғол мекунанд. албатта се паҳлавоне ки шумо номбар кардем ино ифтихори Тоҷикистон ҳастанд. бевосита давлати Тоҷикистон бо ин се паҳлавони номӣ фахр мекунанд ва дигем ки имрӯз ҷавононе ки имрӯз дар машгоҳ ин намуди варзиша интихоб карданд, пеш аз ҳама, пеш аз оғоз ба қаҳрамони се нафар такя мекунанд. ва ман мехостам ки пеш аз он бигӯям ки қаҳрамоне ки номбар кардед Муҳаммад Абдураҳмонов, Наби Муҳаммад Хоркашев ва Парвиз Собиров бисёртар ман мақбул ҳастанд, ҷавон ҳастанд. албатта он ба он муваффиқиятҳои умуман ки ноил гаштанд, пеш аз ҳама заҳмати дуру дароз кашиданд. пеш аз ҳама ба мураббии он кас ман миннатдорӣ мекунам, чунки ҳамин хел паҳлавона рӯи саҳна бароварданд ва имрӯз бо мардонагӣ ва қаҳрамони вай Тоҷикистони соҳиби ишғоли мо фахр мекунем. ташаккури зиёд. саломат бошед. Ман мухлиси Муҳаммад Абдураҳмон ҳастам. се паҳлавони номии Тоҷикистон ки обрӯи миллати мо ҳастанд, Наби Муҳаммад Хоркашев, Муҳаммад Абдураҳмонов ва Парвиз Собиров. ҳунари кадоме аз инҳо ба шумо писанд аст? Ба ман Наби Муҳаммад. яъне ба шумо ва Наби Муҳаммад Хоркашев. Бале. ин ҳамин буд мавзӯи имрӯзаи мо. агар видео маҳфул шуда боша, ҳатман лайк монед, дар канал подписатсия кунед. дар оянда худо хоҳад видеороликҳоро нағз дар ҳамин хел мавзӯи гуногун тайёр мекунем. ҳатман фикри худтона дар комментария нависем. хайр, дар паноҳи худо бошем.